салом алейкум ба ҳама дӯсту бародаро, хуш омадем ба канали Аъзам блог ва ин барномаи Аъзам шоу аст. дар аввалин барномаи мо ҳузур доранд яке аз блогерони муваффақ Лола аз канали Лолита Лайф. марҳамат, худатонро як бор дигар муаррифӣ мекардед? Ассалому алейкум мухлисони ва тамошобинони азиз, ман Лола ҳастам. ба чӣ бигӯм? Короче, мегзарем ба саволи деюм. Лола, барои чӣ шумо имена блогер шудан хостед? Сабаб дар чӣ буд? Рости гап, ман пеш ай блогер шидан ман модел кор мекунам дар Positive Production. Ман дар шоу бизнес можно так сказать, ман хеле шида 2013 солам. Блогер шидан ман бигӯм хеле чтоб завқи калон дошта бошам, дар ман хеле набуд, барое ки ман дар ибтиҷо ки кор дуромада будам, ба мара ҳамкором дига блогеро ки Лола ти ҷомеаи қақати ҳофизо шиноси любой ами корота съёмка ки канал ки да канал партофтам биги ба мада просто амира рости гап ами блогеро худшон овая кардам ки ами кора буки хай ба канал кушодум ба уже да сармда ҳар идеяи нав омадан гирифт. Ну мада махул шуд ба ами кор. Итак бигирем, агар блогери ба шумо писанд нест? Не махулай. Но бигӯ ман аввал мечтад мекардам блогер шам, не як кешидак, баро ки ман ами ҳамкором бисёр гуфтан. Ва гуфтани ҳамкором шидам. Дар оянда ба чӣ кор машғул шудан мехоҳед? Намедонам ростикам. Это секрет. Блогери ин шуғли дӯстдоштаи шумо нест? Аз ҳама шуғли дӯстдоштаи шумо чӣ аст дар зиндагиятон? Ман надорам хеле як чӣ ки фақат амора дӯст бидорам. Ман ҳам модел кор мекунам, ҳам блогерам, ҳам барандам дар чанд каналу вайнерам. Ва ман хеле надорам ки дар як чӣ ман дар чизе дар ход меорам, ростша бигӯм. Ман ҳамчида кор мекунам, чизои нормалда конечно. Беҳтарин ҳар як одам барои ҳам кор мекунад. Шумо дар оянда шавҳар карданӣ ҳастед? Агар ҷавоби шумо бале бошад, пас дар чандсолагиятон? Не, мазақ мекунам. Яъне ки шавҳар карданӣ нестед? Не, ҳастем. Чӣ бане любой духтар бояд шавҳар кунад, бояд оиладор шавад. Ман карданӣ ҳастам. Шо лекин ман ҳозир дар планам мумкин нест, барое ки не мумкин меду ки шо аму плани шукнира надорам. Короче, ман тайёр нестам оли пленка, гора, созка, хеле зинг мекунам хеле ёда. Агар шумо зид набошед, мегуфтед чанд сола ҳастед дар ин замон? 69 сола. Не. Секрета, а? Да, та ман ҳама ҷо дар амиятем ман мирам мегӯм. Ин шуғли шумо ба падару модаратон писанд аст ё не? Блогерӣ? Ова. Мара дастгирӣ мекунанд, против нестан хонагии ман. Шумо дар оянда сароянда шудан мехоҳед? Ира рости гап ман дар Инстаграм ябор апрос монда будам. Бисёр мухлисони ман хостанд ки ман якум суруд маброрум ва суруди ман тайёрай. Мумкин моҳои сентябр, байножарои сентябр рости гап мумкин октябрда клипи ман бирояд. Мумкин, барки бояд сюрприз шавад кадом моҳда ман. Як саволи дигар, ин савол вақтием ки бояд конкретно ҷавоб дем. Барои шумо ишқ муҳим аст ё ин ки пул? Фақат росташро гӯед. Хай ман як гап мегӯм. Мужчина без денег, как обезьяна без банан, не так ли? Ба филм шумо матон фаҳмидам, ман чӣ гуфтам? Агар волидайни шумо ба ин шуғли шумо зид мебуданд, шумо дар ин вақт чӣ кор мекардед? Моделӣ макардан мегифтам. Ман олам хай ҳамеша мекунам ҳамон шар, но наверное бо я продолжала ба он модель кор кардан мерафтам. Оке бо ягон чӣ дигар. Як саволи короче ҳам хандовар, ҳам интересный. Паша хуба ё занбур? Смотря чӣ хеле занбур, занбури ину хеле асал медодагиш хубай. Кадомаш хубай ба гуфти шумо? Занбур. Не, ба гуфти ман паша хубай, барои он ки хонанда мисол ягон меҳмонам ки бия паша ғамаш метад, дига намеяи хона. Шумо дар ин савол хато ҷавоб додед. Ай не, занбурам биё ки мегаза дига тамом. Анаҳа, ба мега хона нара ки занбураш. Занбури асал гуфти ки ози асал не, ман гуфтам ки кадомаш агар хел бигирем занбури асал хуб, ки асал мешавад, лекин кадом занбури асал хона медрояд. ин вариант ҳам мешавад. Ман одами хеле камтар ганда, ман паша қати хилагӣ нагӣ, ман занбур қати конкретна. Аз ҳама зиёд дар ин ҳаёт чӣ мехоҳед? Ман намедонам, ман ростика ман ҳама чӣ мехоҳам. Ман бисёр чӣ мехоҳам. Ва шукри худо ман бисёр чӣ дар бисёр орзуҳоам расидам ва расида истодистам. Бо як саволи дигар аҷоиб.
хар хуб ё саг? Саг. Барои чӣ? Сага ҳама охраняст мекуна. Да берун бра ягон кас ғамати ҳам мепара мехоҳ. Бо чӣ? Бо верный, чӣ меган? Верный. Вафодорай. Саг вафодор. Не, ба фикр мекунам ки хар хуб барои ки хай хар да чӣ хай свориш меша. Айда, ман ҳамин надорум, ман дар ҷо хара меқапам. Охай даҷа намеша куда сексия саг бурори. Меша. Ман доштам, ман чупони сагча доштам. охирон саволи мо. Шумо худатонро муваффақ меҳисобед ё не? Бахшиш муваффақ чие? муваффақ яъне ки аз корҳои худатон мисол розӣ ҳастед? Ҳамун корҳои худатон карда истодаед? Да, успешный. Конечно. Чӣ ба не ҳо, ман успешна ҳисоб мекунам, барои ки я успешная. Ман любой кори ман шигри худо ягон бор наштагие ки што ман кори худам бизиқам ё ки норозӣ бошам. Чизе меша любой корунда ман шигр мегум. Барои ман всем довольна. Хуб, бо ҳамин барномаи имрӯзаи мо ба анҷом расид, якумин барнома. Баъд дар охири барнома ба подписчикони канали мо чӣ гуфтанӣ ҳастед? Барномаи ту мара мақбул шид. Дар канали азам подписаться кунед, зангилаву лайка фаромӯш накунед. Ва ман туда желаю, чтобы бисёр одамои машҳур биёянд дар барномаи ту. Зур интересна саволот интересная ки бисёр мумкин мухлисои мо ва тамошобинони шумо мухлисои шумо мехоҳанд донистанд ки ҳами блогеро чӣ бо чӣ вай доранд, чӣ план доранд, чӣ тайян. Бисёр чӣ ҳами барномаи шумо метавонанд бифаҳманд. Так што барнома ба шумо писанд омад? Беҳад зур. Хай бародарони ҳамхайрӣ ба барномаи мо боқӣ дар паноҳи Аллоҳ. Хай.